Шукр. Дига тинч, саломатӣ ҳама тараф хуб. Мегӯм афтоби гарм карда? Ак дарна ранге мегӯй баҳора. Я баҳора кунак, я баҳор кунаки ҳамин 10 рӯзи хунукӣ ка дилгири баъд шудум. Ту бовар мекунӣ? Э нагӯе. Бача одамо дар қишлоқ аловӣ наёфта, алаф наёфта, говор алов кадесиям, фаҳмидӣ? Шалмак, дидӣ? Баъзе одамо мегӯянд ки девона ба кори худаш беҳад одами зирак буда. Шалмак, гӯш кун мара. Шалмак, ту агар гапи мара бигирӣ, ту бихоҳӣ ки ҳозир нами кисатаи қапол бошаку, ту бихоҳӣ ки нами ҳоли кори ту сафед бошаку, давида кара бири бели лапотка бигӣ биё. Давида фаҳмидӣ, илтимос гапи мара ту не нагӯ. Бели лапоткара чӣ мекунӣ? Беақл девонара дидӣ, усталбара нишона гирифтагия. Хамон резко бра бела биёр, тап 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 мекунем, усталбара мегирем, мезанем савдо. Фаҳмидӣ ака? Е бача, ту девонаи чи 3000 волтай мезана таку тай намида хокистар мешай. Шалмаки беақли бекала. Ма да 3000 волт чӣ кор дорам? Ман усталбара медиздам. Қопчора валиан даиҷа мондан. Хай ё порубай. Духтари хола шуд, ё порубай, хали поруб мекунем, даиҷа гал мекунем. Фаҳмидӣ, ин ҷода баъд сабатон мешава, помидор мешава, бодрин, клубник, тамом мечи, тарбуз, харбуза, иҷа ҳама чӣ мешава, фаҳмидӣ? Арча мешонем, писта мешонем, ҳа? Иҷа чӣ охи? Иҷа парник, ҳани мебинӣ, май хитой заказ кардагим. Прия май хитой заказ кардагим, сарни. Ин ҷоро нигаҳ, дидӣ? Шлангора дидистаи? Ҳар я метри пул мешта, меҳната, мефаҳмӣ меҳнат. Иҷа об меояд, хеле ток меояд, бо лечебни мегӯянд, ё капел папел мемонем шумо да. Иҷа шумо кор мекунед охи, а? Хеле кор мекунем, иҷа ман замначальникум, э. Замначальник. Ба чӣ хеле мегири як маош? Иҷа рӯзи кори ман 40 000 сомона. Рӯзи корим 40 000, 50 000, хай агар мақсад ягон пешравӣ кунем 60 000 сомон. Хеле пуло мегирем да, ина не хои ҷоро ҷора қанғазак зада нига коргаро ирос. Ҳоли ай пага ҳамаш биеҷа шатакашон мекунам. Ойлика мегирам, аҳамият метан дидӣ. Бача хушрӯ, ба шумо арӯс доред? Арӯс? Ростга би арӯс доштум. Бача арӯс? Я арӯс доштум, ҳами бисёр нозу бозор кард. Сириш кардам, ҳоли хору зор шудай. Хору зор шудам, хеле чӣ хел бугум да? Гирия мекунад ки дубора хатима шинос шавад ки ман гуфтум, гуфти урусо ки уже дер кардагӣ. Ҳамин ношорги банда сириш кардам, тамом. Сириш кардам. Ҳоли ҳамин худам ба худам хулоса бароварсам, мегӯм ки я арӯс ёфтан дар кор ки ҳамун арӯс вафодор бимонад. Ба чӣ хеле арӯс мегирен ака? Чӣ хеле ягон арӯсе ки хаям чӣ хел бугум? Хеле бугум, ман нигаҳ кун хуён. Не, аки ягон арӯсе ки чӣ хел бугум да? Ҳам хел духтари дилкаш бошад, духтари вафодор бошад. Ҳа, ба гуфти шумо ман дилкаш нестам? Не, ман дар бораи шумо гап назестам. Мақсад хаям духтаро аввал дар ҳов мегӯянд, ба охирон дар гов мешавад. Чӣ хел бугум да, корро ҷазир мекунад. Не, хаята ишқати гап зох ки корро ҷазир накунад. Ҳамонро мегӯм ки шумо не ки ҷазир кун, дамона нести, на? Шумо хеле ягон ҳақзида надоред охи? Не, не. Ягон духтар дар рости гап бовариам нест, ё хайр дига чӣ кор мекунӣ? Бачак хушрӯ, мегӯ номерои ман намегирӣ? Номерота? Хай аки мақсад мегӯянд ки шайтон номед банда доме, хай ба ҳар ҳол номерота ҳам нависондам биёр, фарқ чи. Як ягон вақт лозим шид, як чӣ шид ба занг кун мезанем. Инама, номерои. Вау, номерои золотоя. Гап нест. Чӣ бинависам шаб? Чизе бинависӣ хай? Гап нест. Чуҷа индокш бинависам мешавад? Ана, кора бину, бора бубин. Ман ҳамеро 100 бор мегӯям, ёра, яъне ман монин ҳамаро дар инҷа ба барвақти партиян рафтиян. Ҳоли мо саҳар рӯз шаб ба ман қатъиён медонем чӣ хел гап занам. Инаятш дар инҷа буда. Эй, инҷа биё. Эй, баҷуша, баҷуша, инҷа. Эй, баҷуша. Эй, баҷуша. Раиси мо, раиси мо, баҷуша, баҷуша, баҷуша. Одам раисиш баҷо мешавад. Ман раис баҷо намешавам. Ҳоли раис тира қатъи ман бибина ку. Номрои туро аз дасти ман мегирад. Ман я магазин барам. Шав борон зай ҳама придоште. Кучои мола кай асвал мекард бошана. Асвал чӣ накардане. Бачаи ҳамсоя, ассалому алайкум. Мешарам, ман чаро писи хеле? Я бозор бурам. Ман рус рафтесам. Саломатӣ хуб. Мешарам, шумо созин хонагӣ соза? Раҳмат, раҳмат. Ҳама соза? Я дақиқа бахшид. Лаба Асалҷон. Мешарам. Шумо хубед, тинҷи? Мехӯрам тинҷи, ман ба бӯи ту зиндаям. Майли Асалҷон, хуб. Радаем ба зангат бизан. Май. Дига тинҷ. Тинҷ, чӣ будӣ? Я арӯз дорам ҳамои ҳамсояҷон. Саломатӣ хуб дига. Мешасо. Ҳамтара тинҷа. Куҷо рафтесин шумо? Ман бозор рафтесам. Бозор рафтесин? Ман не бозор гуфтам майдашая чӣ гуфтам нахӯр будай. Бароям рафтесин. Ам хонаи мо дар меҳмон меомад чи ҳам майша борон буди. Мегум ҷо кай асвал мекард бошана. Хай мекна аяла хуб кадом омадесин. Лаба. Шукр раҳмат. Шумо хуб Асалҷон? Тинҷе. Меша раҳмат, раҳмат. Асалҷон, тарафи бозор рафтем, кам тарак кор дорам. Зангат мезанам, майли? Дастам зайн тесм капумка дорам. Майли, кам. Мебарам. Ҳамсояҷон ишки ба? Я арӯси дига май. Шумо ба дасти када нафтаин ку бача. Шикри худам зангам мезанам, ки дӯстам медорам, мегам борои ту мехӯрӣ. Лаба. Сози духтари хола тинҷи, коракот хуба, зиндагӣ ҳама тараф тинҷа. Има мебарам ти. Ишав да хоб дар омадам. Та ҳама вақт да хои май, ҳама вақт да фикри май. Има мебарам. Хай, ба зангат бизанам, майли? Камтар саросту май, хай. Би ҳамсояҷон як чиз пурсам. Мегум ами ма ҳам ку я бачаро дӯст медорам. Барош мебарам, ҳамаи зангш мезанам, ҳамаи дӯстдориш мекунам ку. Як бор намешавад ки аюс мара занг бизана. Чӣ хеле кунам ки ҳамаро занг бизана? Ҳам бача туро занг зана. Охи, ина шуморо таҷриба биомӯз, таҷриба. Охи, ина шуморо дидам, барои ҳамон хел пурсидам ку. Масалан, ман 4 та арӯз дорам. 4 та арӯз дар рӯз 20 бори маро занг мезанам, ба дараҷаи дӯстум медорам. Мезанг мезанам, мегам мо туро мехӯрем, мо туро барои ту мемирем, мегам. Медонӣ чӣ кор кунӣ, ҳамсоя? Масалан, шумо мехоҳӣ ки ҳамон бачаро дӯст медорӣ, фақат занг бизана? Охи. Ранги ма ку. Ҳамон бача 10 000 сомон қарз бигӣ, ҳар рӯз зангат мезана ки кай пула медода боша.